ва духтароиро бинен ҳамқа қулинои фасон омадай. Марҳамат қулинои Эрон бо нархи оптови дар кортон боша. Дона даям нархи оптови додаистиян. Успед кунен, дархост кунен, дарава как доставкатон мекунан. Ёки бренай пеш бинедам қа интихоб бисёр аёзи ма я видеоча мемонам тамошо кунен. Бо маълумоти бештар аз хучон пайдо мекунен. Ира бинен гулошам қа зиёдай тамошобино маҳқултон меша. Иша ишта хушрува, иша ишта хушру. Ира бинен охе и моделча бубинен чихе фасончаян. Хитон медонен ку сифатои беҳтарин доран қулинои Эрон. Марамат агар хоҳен ки сифати оригиналша дастрас кунен, бо нархи дастрас метавонен анамин рақамода муроҷиат кунен. Дарава как шумода доставка мекунанд. Ира бинен интихоб хеле зиёдай. Нависем бо суратоша партоян биненда. салому алайкум дӯстон, мо қулиноро оптоби овардем, оптоби мефурӯшем. қулинои эронӣ бо сифат, бо кафолат тамоми размерҳои хонатонро дорем, тамоми дизайнҳои хонатонро дорем. дӯстони азиз, доставка дохили шаҳри Душанбе ройгон аст. ба сифаташ ку 100% кафолат дорем бародарони азиз. барои заказ дар номари зерекран буда занг занед ва дар директ муроҷиат кунед. Анагыл духтаро ира бинен чихе хушрува ихеф новинкаи фасон омадай. Марҳамат доингои фасони гулчамайдай присанг. Нархаш 80 сомон. Доставка аз ду либос боло мешавад духтаро. Марҳамат нигоҳ кунед ҳамаи ҳамино гули новинкае. Ҳамаш дусанга задагай беҳад хушру. Мана гула фасониша диден чихе хушру. Иша ишта фасона, иша ишта фасон. Марҳамат касоне да ки дар курай бо касе ки аз 10 та боло мегира боз ҳам арзонтар мешава. Оптовиш арзон духтаро успед кунен, ина барои савдо мегирен, барои хитон мегирен, ҳатман интихоб кунен. Дарава как шумода доставка мекунан. Ира бинен чихе хушру. Ина иноша бубинен духтаро. Гулако гулои беҳтарин ай духтаро. Марҳамат инаям новинкай наворда набуд. Ина бадани гулшам хушру. Нархошон як либосаш 80 сомон. Барои савдоям беҳтарин вариант ай духтаро. Ини гулам гули новинкай. Киртадаку чиқа бо фасон мебиёя ал ҷои буд. Барои савдо мегирен, барои мисол туҳфа мегирен, барои хитон мегирен. Иша бинен охи духтаро. Мана марҳамат беҳтарин вариант омадагай. Нархошон 80 сомон. Мана Сабринаи Назирӣ мепурсен, ина ишам ҳастай. Мана и моделоям ҳастай. Ҳамино ҳамаш нами гуло аҳамияти новинкаян. Бинен бора бинен охи чихе буракои фасон бисёрай. Ина намудам ҳаст. Гулдорак. Мана марҳамат беҳтарин вариант. Ина ишам бо дига хелай диден духтаро диден чихе хушрӯай. Ина гулам гули фасон, гулои баҳорӣ. Баъд кӯдак дам мепурсен ку анами гулако хушрӯ мебиёян кӯдак дам киртапучада. Мана инам гули нағзак. Марҳамат каседа дар корай интихоб кунен. Маданаи маҳқул шид зардак иям фасон мебироя киртада. Марҳамат аз инам метонен интихоб кунен. Ина барои модаро сафедак бисёр мепурсен. духтаро нигоҳ кунед сафед гулако чихе бисёр омадагиай. Заминошон сафед. Ана баъд ишам хушрӯ. Ина инам ҳастай. иҷада ҳам гули кампирона, ҳам гули духтарона, ҳам гули кӯдакона ҳама намуча меёбен. бовар кунен ҳамаш бори навай духтаро. марҳамат 80 сомон як либосаш. ина иша ишта фасон, иша ишта фасон. ира бинен охи чихе хушрӯай. мана рақамашона ман мемонам дар рӯи экран. барои маълумоти бештар марҳамат муроҷиат кунен. пурра бо шумода мефаҳмонанд. доставка доран. я бура мирам нишон те. ина и бо гулаш дига хебидай духтаро. ира бинен ям хушрӯа. мана мекушоянд биненда. мана ҳамаи ҳамино гулакои наванд духтаро. успед кунен, интихоб кунен. дарава как ҳамирам як бура кушоем бинем. дарава как бурда шумода расонанд. мана инамучам ҳастай. диден чихе хушрӯ. дар ҳақиқат ҳам гулои новинка беҳад фасонай. бинен мана ишам фасон, ишам фасон. иш бо дига хебидай диден духтаро. диден чихе хушрӯ. хулоса рақамашон ҳаст муроҷиат кунен.